салом алейкум, барномаи 5 саволи варзишиай. ин рӯзи мо айроҳ гузарон мепурсем ай бораи варзишкани ва чӣ медонанд? Салом, ин барномаи 5 саволи варзишиай. Худтонро муаррифӣ кунед. воҳидзода қудратулло. асланзода алиҷон. дилшод. Хуб, саволи якум. Аввалин роҳ ба сӯи финиш. Старт. Правильно. Олоти меҳнати довар. Куштак. Свисток. Свисток. Правильно. Туп аз бозӣ берун. Аут. Зарбазани бейсбол. Зарбазани Бейсбол. Непартебӣ чӣ намедонам. Пеш бозӣ мекунад. Нападаш. Нападеш. Бейсбол магар. Бейсбол. Бейсбол. саволи дигари майдончаи муҳорибаи бокс чӣ ном дорад? Ринг. Правильно. Аввалин авлоди кроссовки. Найк. Не. Рибок не вол бе. Адидас. Адидас. Не, Адидас ҳамаи Кети. саволи дигари сарпӯш барои ҳифзи осебӣ. сарпӯш барои ҳизби осебӣ. Шляпа. Тоқӣ, шляпа. Шлем. Правильно. О, красавчик. Пойафзол барои бозии футбол. Букси. Бутси. Правильно. Майдончаи яхӣ чӣ ном дорад? Яхи? Хаке. Не. Лёдный. Не. Лёдный ринг меган, лёдный пол меган, чӣ меган оҷа? Хоккей не. Ҳам якум чӣ? Ями. Лидон, чӣ хело падлидон. Яхи. Лёдный хоккей меган. Саволи навбатӣ. саволи дигари мусобиқаи дӯстдоштаи ковбойҳо чӣ ном дорад? Голқапӣ. Голқапӣ. Қараи хабекиран аз давони голқапӣ мисол. чӣ ном дорад ами? Номаш. Намедонам. Не, рост шагӯям намедонам. Родео. Радео. саволи дигари номбар кунед намуди варзишро ки тарҷумаш ба англисӣ тахтаи барфӣ мебошад. Тахтаи барфӣ? Лёдный наму. Тахтаи барфӣ. Собун? Чӣ гуфтӣ? Амора баланд шуда. Шумо чӣ фаҳмидед? Тахтаи барфӣ. Не, тахтаи барфӣ. Ҳол бехабар кун, ҳамира медонем. Доскаи нову чӣ мезанам? Хеле боша? Катается? Катается. Хеле лижа. Ина хеле мекана. Кадом? калонтара. Ина хемашина. Фаҳмидем ва неки намешавам. Номаша намедонем. сноуборд. Сноуборд ама медону. раҳмат барои иштирокатон. Раҳмат. салом, ин барномаи 5 саволи варзишие. худтонро муаррифӣ кунед. ман назар фаҳтам. хуб, саволи якум. баромадан ба кӯлаҳои кӯҳҳои баланд чӣ мебошад? Альпинизм. Правильно. Пойафзол барои футболбозӣ. Бут. Правильно. Сарпӯш барои ҳифзи осебӣ. Осебӣ. хуб, саволи дигари кадом намуди шиновариро одамо аз қурбаққа омӯхтанд? кадом обозӣ? Обозӣ? Не, ида намедонам. раҳмат барои иштирокатон. салому алейкум, барномаи 5 саволи варзишие. худтонро муаррифӣ кунед. ман Милиев Шаҳрзод ҳастам. бой бисправил машқ мекунам. беҳтарин. саволи якум. аввалин роҳ ба сӯи финиш. аввалин роҳ бояд одам хача нигоҳ куна, бояд натарсад, страха нет, короче. чӣ ном дорад амро? чиқа бигӯм? Как сказать? одам бояд натарсад. саволи дигари туп аз бозӣ берун. туп аз бозӣ берун. туп
Футбол. Футбол. Туп аз бозӣ берем. Смешно, как ай бозӣ берун меброя. Туп как же называет его? Да, да. Как его? Хорошо, саволи дигари. Дарозии роҳи варзишӣ чанд кам мебошад? Дарозии вақти варзишӣ. Ай бокс, например, Роҳ. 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 Мегем 4 метр. 4 саат. Майдончаи муҳорибаи бокс чӣ ном дорад? Муҳорибаи бокс. Ай бокс четырёхугольник мегем. Четырёхугольник. Сейчас. Аз вая медонам октагон меган. Аз бокс меган ки вай. Роша. Как его звали? Роша как зовут? Ринг. Ринг. Бозиҳои олимпии зимистона чанд рӯз давом мекунанд? Машғул аст ки 10 рӯз, 12 рӯз. 10 рӯз, 12 рӯз. Правильно, 10 рӯз. Зарбазани бейсбол. Зарбазани бейсбол. Например, вопрос за ки отвечать kann наркурен. Ки номаш чӣ бояд? Ман саволро намедонам. Бита. Саволи дигари. Раунд чиз ва чанд дақиқа давом мекунад? Раунди, например, бокс. Да. 1,5 минута аст. 1,5-2 минута аст. Зиёдаш 2,5-3 минута аст. Правильно, 3 минут. Саволи дигари. Олоти меҳнати довар. Олоти меҳнатӣ чӣ хел бигӯям? Олоти меҳнатӣ, например, ин савол ҷавобо ман намедонам. Ушток. раҳмат барои иштирокатон. салому алейкум. барномаи 5 саволи варзиши. худтон муаррифӣ кунед. Ман Фузайл. Номи ман Фузайл. хуб. Саволи аввалин. Аввалин роҳ ба сӯи финиш. Аввалин роҳ ба сӯи финиш мақсад старт мешавад. Правильно. Саволи дигари. Олоти меҳнати довар. ҳолати меҳнати довар маълим мешавад ё чӣ мешавад? Ушток. Устод. Ушток. ҳолати меҳнатӣ. саволи дигари. Хоб. Туп аз бозӣ берун. Туп аз бозӣ берун авад мешавад. Правильно. дарозии роҳи варзишӣ чанд кам мебошад? 100 метр. дарозии варзиш? дарозии роҳи 400 метр. Правильно. 400 метр. 400 охар хеле 3 километр. Хоб. зарбазани бейсбол. Бейсбол чия? бейсбола намедонам. Ман нафаҳмидам. Дальше бра. саволи дигари. майдончаи муҳорибаи бокс чӣ ном дорад? Ринг. Правильно. бозиҳои олимпии зимистона чанд рӯз давом мекунанд? зиёда чанд рӯз бошад? олимпии зимистон моҳ мекаша ё сол? рӯз ки каша чун хак 7 рӯза 6 рӯза 10 рӯз. раҳмат барои иштирокатон. саломат бош. дар бораи барномаи мо шумо чӣ гуфтанӣ доред? беҳтарин барнома аст ки одаморо мисол саводнокиша фаҳмиш илми дунёвиша фаҳмидан дар кора беҳтарин хуб барномаи хуб ягон камбудӣ надорад. раҳмати калон. саломат бошед.